Зор дорам, блядь, ай угрожать кунам. Алло. Гап зан. Нафаҳмидум гапта. Ҳа? Чӣ гуфтасти ту? Ёш қайша Афғонистон причом иҷа ман чӣ кор дорум Афғонистон па Афғонистон? Па ту девонаи чӣ ту касия? Чӣ? Э зани ҳама одами рӯи кардагира харгӯя. Эра дафша пеш хиди тӯҳмат накун. Ман на туда кор дорум, на ҷанобда, ягон касда ман кор надорум. Ман чиста халқи ка бла хали тӯҳмат мекунен, мардума мебарен мешинонен. Ҳа? О запсом ҳастай, мон запсома мон гӯш кунӣ. Чӣ бар бигардам? Ту беақл, ту дар куҷо дидӣ ки ман против ҷаноб ягон ҷо гап задагим? Ту дар ягон видеои мара ту факт даре ба очат ба модарат қасам мехӯрӣ ҳамин гапда? Ту значит модарлаънати касе ҳастӣ ба худо. Ба худо эмонат заиф айтия. Ма бисмиллоҳи раҳмони раҳим дилам дард мекунад барои тоҷики худо. Ма ягон каса ягон ҷо роҳӣ кардагӣ нестам. Ҳа? Тӯҳмат ави нах тӯҳмат кардӣ. Эй, давай дигар занг назада ин номеро, фаҳмидӣ? Ту кӣ ки ту чизе мегӣ ман ба гардан бигирам ай пеши хидм. Ту мара як гапҳои айҳаво гап задастӣ. Ядам мегӣ шумо ёрдам карден як каса Сурия роҳӣ карден, ядам мегӣ Афғонистон роҳӣ кардестӣ. Барои чӣ дар чӣ имзо мемонум? Барои чӣ имзо монум? Дар куҷо чӣ да имзо монум? Ман хеле корро дар қушам нестам ва намехоҳам ягон ҷо да имзо монда ва сар барои ки 140 нафар роҳӣ карди Афғонистон, Ироқ, Сирия. Чизе фикре дорӣ, чизе мегӯӣ, ахи ай пеши худат гуфтанги? Чӣ рӯта сиёҳ мекунӣ ай пеши худат дурӯғ, ай хеле гапҳои лишний тӯҳмат кардасти дар ҳаққи ман? Нах тӯҳмат кардасти ту ӯзи. Суратҳои ман дар интернет пурра, любой кас любой чӣ менависа. Баъд чӣ ко пад иқа ту беимон, ту ай худо наметарсӣ ягон грам? Не, ту ай худо наметарсӣ ягон грам? Ман ягон вақт ягон каса ҳақорат намекунам. Якумш ягон каса. Па ту девонаи чӣ? Ман Муҳиддин Кабирия бисмиллоҳи раҳмони раҳим намешиносум. Ман зиндагӣ дар худо ҳаст. Э, ту ози сари ман дар ҳамин саҳар рӯз вайрон кардани чӣ? Интерполи Москва да парто, куҷой да мепартои парто, дава. Ҷаноба ягон вақт ягон чӣ намегум. Ма да пеши ту мирғи чӣ ту кай рӯй кардум? Кани ябор бугӯ, кай рӯй кардум? Ай кадом Муҳиддин, кадом ҷиянаш? Ту чи ай пеши худу дар хел гапои лиш? Тоба, тоба кардам. Ай пеши худат иққа гапи дурӯға ту мегӣ, ай худо наметарсӣ? Па ту девонаи чӣ? Ту дар Тоҷикистон ма кай ман одам рӯй кардам? Кани ҳамин ту мардак бошӣ, гап зан кани. Эй, гӯш кун, ту ягон пранк кардастӣ? Ма шукронаи Аллоҳ мекунам, шукронаи Аллоҳ мекунам. Инами дар Россияам, дар Тоҷикистонам ман на ягон гурӯҳ да қушум, на ягон гурӯҳ. Ту ба эмонат қасам мехӯрӣ? Эмоном ай кофир бе охи, ту эмоном ай кофир қасам мехӯрӣ? Ам хали гуфтам. $20,000 ма додум? Пад ма $1,000 да кисам надорум, чӣ хали $20,000 ту дига ҷо ғалилагӣ? Валлоҳ биллоҳ толлоҳ, панҷ фарзанд дорум. Агар ҳамин панҷ фарзандам кати қасам мехӯрам, ки ман як кас як ту кӣ охи ма қати во бихӯрам? Тамом, гир проблема ка авлоди мада, тамом, ман розиам. Аввалаш худованд, ман бисмиллоҳи раҳмони раҳим, агар 10-100 солам гузара, ман ҷаноб да кор надорум, ягон гапи лишний гуфтагӣ нестам да ягон. Э дафша ту пад балаболи чӣ, шағоли чӣ, дар пеши худат гапҳои ман кай навистам баёнота, кани гӯ? Кай охи, кай навистум? Ман Аллоҳро мешиносам, ягон бағдодӣ мағдодиро на. Бо чизи дурӯғи заданӣ дар калаи ман бо ҷамъ ки бо тоте бо ядам ихе томет. Сириганҷи Ваҳдата ҷамъ шид ку, сизане ки грех. Ая чанд сум ёрдам шукай, рост боша, ҳамаш ҳастай. Девонаи чӣ ту, ба номи Аллоҳ?